ассалому алайкум дӯстони азиз, субҳи ҳар яки шумо ба хайру шодӣ бошад. Шукрона аз он мекунам, ки боз ба як субҳи зебои зимистонӣ расидем. дӯстон, касоне ки ба канали мо нав омаданд, ба ҳар яки шумо тамошои хубу бофароғатро таманно дорам. ман ҳаракат мекунам, ки барои шумо влогҳои беҳтаринро пешкаш кунам. дӯстон, биёед моро ҳамроҳӣ кунед. ман гуфтанӣ будам, ки дӯстони азиз, ҳар яки шумо мепурсед, ки ман чанд сол дорам. ман 31 сол дорам, соҳиби 2 фарзанд, оиладор ҳастам. айни ҳол дар шаҳри Питер зиндагонӣ мекунам. дӯстон, биёед влоги имрӯзаро оғоз мекунем. ана акнун дӯстони азиз, имрӯз барои субҳона ман барои худам хостам барои шумо нишон диҳам, ки субҳона ман баъд аз ҳама субҳона мекунам. дӯстон, аввал кӯдакҳо, баъд аз шавҳарам, баъд охирон худам. ина ин бошад субҳонаи имрӯзаи ман. дӯстон, камтар творог, як бурида торт дӯстони азиз карда будам камтарак, ва чои кабуд ман менӯшам ҳамеша, асосан гӯем агар кати баъд камтар варенӣ. ман онро асосан бо ҳамроҳии творог мехӯрам. хай творог ҳамаи шумо медонем, ки ин барои организм чизи асосӣ аст. хай камтарак бошад ҳам хлеб. дӯстон, баъд аз хӯрда шудан дӯстони азиз ҳамаро ҷамъгир мекунем. ина имрӯз буд, ки акнун каляскаи духтарчамро ҷобаҷо мекунам. ман онро гирифтам, ба пуррагӣ ҳама ҷояшро шустам, чунки зимистон аст. ҳар вақте ки сайру гашт мекунӣ мебиёи хаваи тар мешавад, чирк мешавад. аз ҳамин сабаб хостам як бор шоям, хай ҷобаҷо мекунам. анаку дӯстони азиз, ҳамин тавр. ғайр аз матрасаш ман бо наматрасник меандозам. дӯстон, чунки хай гуфта намешавад, ягон чи безеб резад, матрасаш тари безеб нашавад. баъд аз рӯи он як плёнкаро меандозам. дӯстон, ана акнун биёем дар инҷо тамошо мекунем кӯдакҳои ман чӣ кор кардошанд. ина инҷо Фотимаҷон бозӣ дорад. як лаҳзаашро хостам ба шумо нишон диҳам. инҷо Фотимаҷони мо 7 моҳа аст. аз лаҳзаи пешинааш айни ҳозир ӯ калон шудааст, 10 моҳа шудааст. каме аз чӣ мегӯянд архиви пешина ба шумо нишон диҳам. инам хеле хай бозӣ мекунад. хай фарзанди калониро чунине ки дида истодем, Тамерлан, вай ҳама вақт хай дӯстдори телефон, ҳар яке мо медонем. вақте ки ман камтар корбанд мешавад вақтҳое ки камтар медиҳам, тамошо мекунад. фақат бошад барои мултикҳои ҳархела нестанд, фақат барои пешравии фикрронии кӯдак аст. ҳамин гуна мултикҳоро ягон вақт медиҳам, ки тамошо кунад. ин ҳам барои фарзандон хуб аст. на оне ки ҳар вақте ки он шинад чизое ки лозим нест аст ҳамонро тамошо кунад. асосан чизҳое бошанд, ки барои кӯдак фоидаовар бошанд. айни ҳол аст, ки ин вақту соат фарзандон ҳама чиро ба худашон мегиранд. дӯстон, ана акнун дӯстони азиз мехостам, ки модари ман бо ҳамроҳи хоҳарам бо мо ин чизҳоро аз Тоҷикистон равон карданд. хай дӯстон, барои Фотимаҷон, барои ман, барои Тамерлан роӣ карданд, ки хостам ба шумо нишон диҳам. аз инҳо намедонам барои чӣ ин қадар бисёр равон карданд. гуфтанд, ки хай наметавонед шумо омада, аз ҳамин сабаб хостем, ки ҳамашро равон кунем. ин барои раҳгардон шудани Фотимаҷон, хай аз хурдӣ то калонӣ. ина ин мӯзачааш бошад бо ин либосҳо барои Тамерлан аст. дӯстони азиз, хай биёед тамошо мекунем. модар модар аст, хоҳар хоҳар аст. аз ҳамин сабаб бениҳоят аз модарам ва хоҳарам миннат дорам, ки ба ман ҳамин гуна чизҳоро равон карданд. ташаккур мегӯям барои онҳо, ки мо дар шаҳри дур ҳам бошам ҳис намекунем, ки мо дар ғарибием. ҳамеша суҳбат мекунем тариқи телефон. дӯстон, хайре ки ману шумо медонем, ки хай ғарибӣ чӣ қадар қин аст. аз ёру наздикон ҷудоӣ. аз ҳамин сабаб хай миннатдорам барои ҳар як модари тоҷик, ки барои фарзандшон ҳамеша ғамхорӣ мекунанд. нами ғамхорӣ модару хоҳарони ман ҳастанд, ки барои фарзандони ман равон карданд. дӯстон, хай биёед ҳама каса тамошо мекунем.
инам патинкаси бинёад маъқулам ғалтид. Ин барои нав кӯдакое ки раҳгардон мешаванд. Инаш аз яксолагӣ 1 солу 2 моҳагӣ мепӯшанд. Вақте ки уж ба раҳгардӣ мешаванд, инаш хай камтар барои 2 солагиш ба фикр мекунам чин мебиёяд. дӯстони азиз, хостам аз он як лаҳзаҳое ки ман баъд аз корҳоямро шудам ба чӣ корҳо машғул мешавам. дӯстон, хай вақтҳои эфир ҳама мепурсанд чӣ кор кардусен. нар дӯстон бинед ки ман ҳамроҳи шумо суҳбат мекунам, ҳамин гуна гулҳоро месозам. барои он ки ба ман бениҳоят ҳамин кор писанд аст. хай биёед аз ҳамин лаҳзаҳоам ба шумо нишон медиҳам. ҳамаи инро дар видео намемонам дӯстон. фикр дорам ки ягон канали нав кушоям, дастгирӣ мекунен, намекунен, фикрҳои худатонро дӯстон нависен. Ки мехостам дар ягон канали чӣ мегӯянд рукоделия кунам, ки дастони моҳир мегӯянд, дар ҳамон ҷо ҳамин чизҳоро сохтагиамро гузорам. барои ин ки ин канали ман влогови аст, чизҳои сохтаро гузорам, чӣ мегӯяд ба якдигариаш мувофиқат намекунад. аз ҳамин сабаб мехостам ки як канали дигар кушоям. ҳоли фикр дорам дӯстон, шумо ҳам фикрҳои худатонро нависед, дастгирӣ мекунед ки ман ҳамон каналро пеш барам. биёед дӯстон, хай тамошо кунед ки ман чӣ гуна месозам. бо ҳамин дӯстони азиз влоги имрӯзаро ба охир мерасонам. хайр то влогҳои оянда, дӯстони азиз.